салом алейкум тамошобино, умедворам хуб ҳастен, тансият ҳастен. Чӣ хеле ки мебинен мо дар пудина чинем, ана ҳамиёе ки мебинен, ана миё ҳамаш пудина ҳай. 2 рӯз шид ки борон задестай, пудино ана ҳамихе калон шидестай. баъд як подписчик мо хоҳиш кард ки ба анами пудина оши тупа када бихӯред. мо гапи подписчик мона дар замин намемонем, оши тупа мекунем, мехӯрем. ма бо ҳамроҳи нозанин ҳамиҷа даём. ма тоқа намеём, доим нозанина пудиначинӣ меорам, барое ки пудиноро и мешиноса. Нозанин салом бугӯшона. Салом шонка. Пудината ишонду дести. Пудината метишона. Наметишона. Вай мезанишона. намехе подписчику. мо ҳозир пудинаро мечинем. иҷа 2 намуд пудина, якаш сафеда, яктай дигаш анам хеле сирхчаҳан. ҳоли ҳардушона ишонтон метиём. на пудинора диден. хаёли мо мебарем, хеле баргошона тоза мекунем. ана мехе подписчику. кори мо фақат ана мехеле пудина чиндан, гаштан. хайр шонка нозанин, хайр шонка. ана зеленои мо барои оши тупа. намиқадар пудина чиндем қати нозанин. ана иш боша испалоқай. касе ки бидона дар кӯҳ зиндагӣ кунад медона испалоқ чие, ба ин самбуса када мехӯранд. ана иш лаблабуай. ана иш пиёз, гашнич, укробай. аз ин мо ҳамаша мешӯем, тоза мекунем ва реза мекунем. мо ҳамаша ба анами шакл реза кардем. ҳоли бо хай далша мебинем тамошобино чӣ мешава. намехе ҳамаи чӣ ҳастай, ҳамаи алафое ки ишон додем ҳамаша реза кардем. мо алои оштупара дар додем. ана мехе ова меҷӯшонем. тупаи оваки меганира. ба зеленоша мендозем. намакш қатӣ. ана мехе подписчику. то охирша бинедем ба мо чӣ мекунем. алова дидем чӣ хел хушрӯ дар гирифтестай. авқоти аловӣ ба мазза меояда. ана мехе ҷӯшидестай. мо ана мехе мендозем. на пиёзам мо реза кардем. ана мехе мендозем. хам таракша барои торш мегирем. майли. ана мехел некем ай ҳозира ҷӯшидестай буш хушрӯ биромадестай. намехел ҷӯшидестай. ҳоли хай бод меҷӯша. ҳоли мо зувола кунӣ мерем. даҳанша маҳкам мекунем. пудинам андохтӣ? ҳама чӣ андохтумаш. зеленош ҳамаш андохтум. фақат амиш мондай мендозем. тамом. бира биши бихӯрам. не намехӯрам. به علاوه گرمید منو مسبه
намихе подписчиков алоша гирмит кардем. ҷӯши дестаи овқот тайёр мешавад. мебардоримаш. очама оши туппа гуфтам, оши брида кадай. ма звола тинак када наметонам, очам тинак мекуна доим. туппа гуфтамаш брида кадаяш. хай ҳечи гап надора, брида ҳам мешава. ай туппада бо брида хубай. ҷӯши дестаи намхел. овқоти мо тайёр шуд. зелен шамал дадем.